Seni böyle sevmem, aşk bize söylenir. салом дӯстон, бо дархости зиёди тамошобинони шабакаи биография филм ки дар комментария шарҳҳои худро гузоштанд, имрӯз мо дар бораи яке аз қаҳрамонҳои филми ишқ ва нафрат ё тардид Райҳон ҳарф мезанем. агар омода бошед, рафтем. номи аслаш Эбру Шаҳин, санаи таваллуд 18 майи соли 1994, синну сол 26 сола, ҷои таваллуд Истанбул, Туркия, машғулият актриса, вазъи оилавӣ муҷаррад, категория ҳунарманди Туркия, Инстаграм Эбру Шаҳин. шарҳи пурраи рӯзгори Райҳон. Эбру Шаҳин 18 майи соли 1994 дар шаҳри Истанбули, Туркия таваллуд шудааст. Актриса факултети илмҳои варзишӣ донишгоҳи Истанбулро хатм кардааст. Эбру соли 2015 ба роликҳои рекламавӣ нақш офарида, аз ҳамон лаҳза карьераи ҳунарии ӯ оғоз ёфтааст. дар соли 2016 духтар ҳамчун актёр фаъолияташро шурӯъ кардааст. нақши аввалини ӯ дар филми Пулҳои хунин буд, ки дар он филм нақши асосиро ба дӯш дошт. сипас ба ӯ нақши филми Бабамро пешниҳод намуданд. дар соли 2017 Эбру дар сериали Арӯзи Истанбул дар нақши Бурку Селимер нақш бозидааст. соли 2019 актриса дар нақши асосӣ дар силсила филми Ишқ ва нафрат нақш офарӣ намудааст. Эбру дар нақши Райҳон Саддуғлу бозӣ кардааст. ҳаёти шахсии Эбру. Эбру Шаҳин варзишро дӯст медорад. замоне ӯ фикр мекард, ки карьераи ӯ танҳо варзиш аст, аммо актриса шуғли дӯстдоштаи ӯ гардид. дар моҳи апрели соли 2018 ҳунарпеша бо Умид Кантарчилар муносибати ошиқона доштанд. овозаҳо дар бораи он буданд, ки актриса бо Толга Сариташ, яъне Явуз Карасу, қаҳрамони филми қабл мулоқот мекунад. аз соли 2019 расман маълум шуд, ки актриса Эбру Шаҳин бо баскетболбоз Ҷеди Осман ошиқу маъшуқ ҳастанд, аммо то ҳол издивоҷ накардаанд. азизон, ин буд маълумот дар бораи Эбру Шаҳин, қаҳрамони филми Тардид ё Ишқ ва нафрат. дар шаҳр нависед, ки дар бораи дӯстдоштаи ӯ, қаҳрамони филми Ишқ ва нафрат, маълумот гирифта мехоҳед? агар ҳа, дар шаҳр нависед.